Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Мехостам бо унвони хонашин ва донишҷӯёнро ба кор даъват намоям. Кор бо тариқи телефон дар ширкати Фаберлик аст. хоҳишмандон метавонанд ба анҳамин рақамҳои телефонӣ ба WhatsApp нависанд. Регистратсия мекунем, корро мефаҳмонем. дар ширкати Фаберлик ҳам шаҳрвандони Тоҷикистон ва ҳам шаҳрвандони Россия метавонанд кор кунанд, соҳиби маоши хуб гарданд. ё ки ба касе продуксияи Фаберлик писанд омада бошад, ба ҳамин рақамҳои WhatsApp нависед. ба ҳамаи гӯшаву канори Россия ба Тоҷикистон равона мекунем. ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ана имрӯз боз як субҳи нав. ба ҳаматон рӯзи бобарор, рӯзи бобаракат хоҳонам. мо ҳамроҳи Малика боз ба детсад рафта истодаем. Маликаро ба детсад мемонам, омада субҳона тайёр мекунам барои бачаҳо, барои фарзандон ва баъдан ҳамроҳи Саида ба як шаҳри дигар меравем. Саида ба фарзандонаш сару либос мехарад, сару либоси мактабӣ ва якҷоя меравем. то охира бо мо бошед, тамошобинои азиз. лайкро фаромӯш накунед. Маликахон, пашли. тамошобинон, имрӯз субҳонаи мо перловая каша мешавад. баъдан обед тайёр мекунам. барои обед дар духовка мурғ ва картошкаро мепазем. анамихел перловый ман пешакӣ перловкаро мепазам, дар морозилка мемонам мешочи карда, дар пакетикҳо порсионе карда мемонам, барои чӣ ки перловка дер мепазад. як рӯз перловый каша, як рӯз рисовый, як рӯз геркулесовый каша. холоса ҳар рӯз ҳар хел каша мепазем. албатта як намуд каша барои субҳона тайёр мекунам. кӯдакон ба ҳамин одат кардагӣ ҳастанд. дар ин ҷо бошад аладушки пухтам, кӯдакон хоҳиш карданд. тарзи омода кардани аладушки дар канали мо ҳаст. хамираш бениҳоят осон аст, ҳам болаззат мешавад, ҳам осон аст тарзи тайёр карданаш. метавонед бо рецепти мо пазиед дӯстон. албатта боварӣ дорам ки ба фарзандони шумо ҳам писанд меояд. ана ҳамин хел аладушкиҳо тайёр шуданд дӯстон, бениҳоят болаззат мешавад. ва акнун бошад чӣ хеле ки гуфтам, мо ба шаҳри Орск меравем ҳамроҳи Саида ва барои кӯдакон ман хӯроки нисфирӯзиро тайёр карда баъд меравам. барои хӯроки нисфирӯзӣ дар духовка мурғ мепазем. картошкаро ана ҳамин хел бо корди фигурни майда мекунам. приправа медозам, ҳамашро омехта мекунам ва баъдан равғани растанӣ кати камтар омехта мекунам ва баъдан ана ҳамин хел дар духовка дар дараҷаи 250 мепазем.
و از کودکای ما هم خیلی میکنم. در اینجا باشد همراه حسن حسین به مکتب آمدیم. امسال حسن حسین به صنف یکم می روند و برای صنف یک از طرف ادمنستراسیون مکتب انمی خیل تحفه ها دادند. در اینجا باشد پیروگ میپزیم. тамошобинони азиз, ана ин арабский кекс. тарзи пухтанаш дар канали мо ҳаст. рецепташ пурра. хамираш хел хамири оддӣ дрожжевой, тухм кати, шир кати и ванилин кати. ана хел омехта мекунед. баъди хамир баланд шудан, баъд аз 1-1.5 соат ана хел формировать мекунед. варёни сгушёнка кати кардам. начинкашро метавонед бо варенье кунед ягон намуд ё ки бо ягон намуд мева. ана михел. ана тамошобинои азиз, пироги мо тайёр шуд. кекси мо гӯем тайёр шуд. ана михел. бениҳоят воздушный, бо лаззат. шумо низ бо ҳамин рецепт тайёр кунед. ана ин бошад тамошобино пироги мо. гулҳояшро монанди садбарг кардам. ана бинед. ба фикрам камтарак бошада монанд шуд ба садбарг. ана михел ҳамаи ҳамин выпечкаҳоро бо як хамир тайёр кардам. тамошобинони азиз, имрӯз ҳамроҳии Лиза, Настя ва Алёня прогулка баромадем. давай идёмте. дина қати Ҳасан Ҳусейн баромадагӣ будам, имрӯз қати сеинҳо. давай Настя, дверь закрой. پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل дар ин ҷо бошад ман администратсия рафта истодам ва мехостам ба шумо дар ҳамин доскаи фахри шаҳри мо расми падари ман аст бароятон нишон диҳам. ана ин гордость медногорска. падари ман 45 сол боз дар соҳаи педагогӣ кор мекунанд ва зиёда аз 300 нафар талабаҳои падари ман ба худ соҳаи омӯзгориро пеша карданд, яъне муаллими тарбияи ҷисмонӣ ҳастанд ва 99 нафар талабаҳои падари ман спортсмени област шуданд ва 2 нафарашон спортсмени Россия. ба ҳамин хотир ба падари ман званияи почётный гражданин доданд, яъне ифтихорнома доданд. ман фахр мекунам ки фарзанди чунин падар ҳастам. дӯстон, زی همه تو بهترینی، بحری من عزیزترینی، پدر جانم زنده باش، تو مردی بزرگترینی. زی همه تو بهترینی، بحری من عزیزترینی، پدر جانم زنده باش. نمی‌ترسی از خطر، دهو هستی ای پدر، دایم بیمان به بها،
دور باشی تو از بلا تو مردی بزرگترینی. дар ин ҷо бошад дутто гӯсфандро харидорӣ кардем. мо заказ мекунем ва кушта мебиёранд. ҳоло бошад майда мекунем ва баъдан лахмашро алоҳида, устахонро алоҳида мекунем. ҳар тирамоҳ мо 30-35 кило гӯшти гов харидорӣ мекунем, 30 дона мурғ, то ки то саршавии баҳор расад. зимистон хунук мешавад, барф бисёр мешавад. рӯзҳое мешаванд ки роҳҳо маҳкам мешавад ва умуман магазин рафтан, бозор баромадан намешавад. ба хотири ҳамин мо пешакӣ тайёрӣ мебинем. килои гӯштро 300 рублӣ харидорӣ кардем. тамошобинон, дар ин ҷо лаҳмро алоҳида кардам, устахонро барои хомшӯрбо алоҳида кардам. фарш мекунам паго бо грудинкаи мурғ аралаш карда фарш тайёр мекунам. ҳозир мешӯям беседкаро, тоза мекунам. соат аллакай 1 шуд. хайр то уборка мекунам ки 2 мешад. чун ҳар вақт аст соати 1:30-2 ман хоб мекунам. ҳоло кӯдако хобанд. мебинед, ҳозир ҳама ҷоро порядка мекунам. тамошобинони азиз, ана пулҳоро шуштам. шотка катӣ камтар порошок катӣ барои бӯйи гӯсфанд нашудан. намехел столҳоро шуштам, скамейкаҳоро шуштам, ҳамашро. якбора гулҳоро ҳам шуштам. акнун клеёнкаро мешӯям, баъдан хоб мекунам. ба ҳамаатон шабои хуш. агар шабона тамошо карда истода бошед влоги моро, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мо шумо бошад.